фурӯши чиптаи ҳавопаймоҳои ширкатҳои Somon Air Тоҷикистон ва Узбекистон ҳавои юлларии Узбекистон барои 10 феврали соли ҷорӣ дар хатсайри Душанбе-Тошканд-Душанбе оғоз гардид. дар нишасти хабарии вазорати нақлиёти Тоҷикистон ба даври ниҳоӣ ворид шудани омодагиҳо ба ифтитоҳи парвозҳо аз шаҳри Тошканди Узбекистон ба Душанбе суҳбат шуд. И вот сегодня хорошо, что вот наши узбекские коллеги начали уже продавать билеты. Всех нас поздравляю с этим. парвозҳо байни шаҳрҳои Узбекистону Тоҷикистон аз ҷумла дар масири Тошканд-Душанбе ҳанӯз соли 1992 дар пайи оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон қатъ шуда буд. Худоёр Худоёрзода вазири нақлиёти Тоҷикистон дар идомаи нишасти хабарии вазораташ гуфт, дар ҳалли баҳси мақомоти ҳавопаймоии Тоҷикистон бо Русия ҳаққи ҷониби Тоҷикистон дар анҷоми парвози тайёраҳо нақс нахоҳад шуд. вазири нақлиёти Тоҷикистон аз 3 феврали соли ҷорӣ дубора иҷозаи парвоз пайдо кардани ширкати Somon Air ба 4 шаҳри Русияро натиҷаи музокироти ҳайатҳои комиссиони муштараки Тоҷикистону Русия унвон кард. ягон кас мисол ҳуқуқ надорад ки ҳуқуқу ва баробарии тарафи дигарро поймол кунанд ва вақте ки ҳамон вақтам парвозҳо саршон агар ҳамлу нақл ҳангоми ҳамлу нақл чӣ кам шавад, шумораи мусофирон кам шавад, метавон бо аз парвоз ҳар ду тараф чӣ кунанд, худорӣ кунанд. ҳалли қазияи ҳавоии ширкатҳои Тоҷикистону Русия пас аз сафари Игор Шувалов, муовини нахуствазири Русия ба Душанбе рабт мегирад. Шувалов дар ин сафар бо раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мавзӯи баҳси ҳавоии миёни ин ду кишварро дар миён гузошта буд. ин баҳс дар моҳи декабри соли гузашта пас аз иҷоза надодани парвози ҳавопаймоҳои ширкати Ямали Русия аз фурудгоҳи Жуковский ба Тоҷикистон ба авҷи худ расид. дар посух ба ин ҷониби Русия парвози ҳавопаймоҳои ширкати Somon Air Тоҷикистон ба 4 шаҳри Русияро манъ кард.